ассалому алайкум дӯстони азизам, касач хелен созен хубен, саломатиятон хубе, вақтотон хуша. имрӯз 3 июли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 122 сомонӣ. дар имрӯза видео гӯш кинед ки ма чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошин рӯй кардаги нест, он кас мошинаи трактора ё мотоцикли фурӯшӣ дошта бошед дар марӯй кинам, реклама мекунам. дута осёби фурӯшӣ ҳастай. замини арзон ҳастай дар ноҳияи Хуросон, замини арзон ҳастай дар шаҳри Кӯлоб, хонаҳои арзонак сар мешавад ноҳияи Ёбон ва ду хонаи арзони дига ҳастай дар шаҳри Душанбе. квартираи арзон ҳастай дар шаҳри Душанбе. бардурои азиз, қизиқи видео ҳамияе ки ду замини фурӯшӣ ай, якаш 25000 сомон, дигариш 27000 сомон. бардурои ғарибам, шумо метавонед ки як замина 204000 рубл бихарен, дигим замина метавонед ки 220000 рубл бихарен ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам. видео мезара то охиша тамошо кун, мефаҳмӣ ки чӣ гапай шеринар. лайка бижи, касе дар канали мо меҳмон боши, подписатся ки ана ки мерим усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ana babijon, Labay. mashina رو دیدین؟ Ha دیدم. شرکت بختیار و بهرامجان در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لیوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف برگزاری کرده میشوند. بچه. انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. با دوشنبه شهر در اومده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف با عموم ناحیه عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا. بله. هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. бадруи азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бачаи ачкидор навора сар мекунад. шерои нар лайка биҷиқен ва навори имрӯзара гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи нефтияне гида будай 6 сотиқ заминай, 3 сотиқ мисол ҷидо ҳам мефурӯшанд. общи 6 сотиқай, 3 сотиқшам отдельно мефурӯша. ду дар хона қати подвалаш дора, баня ҳоҷатхона дар дуруншай, ремонт коробка мебошад. ов свеч мега ҳастай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатҳои хона 100%, як мошин санг оварда рехтагӣ бидиҳанд. бардурои азиз, 6 сотиқ замин ду дар хона общи агар бихарен 150000 сомон. агар 3 сотиқша қати ду дар хона бихарен 100000 сомон. бардурои азиз, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, қати яка маслиҳат кинед. хонаи арзонаи шаҳри Душанбе, тарафи нефтияник бихарен. ана ки бардурои азиз, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як замини дига арзон рӯй кардаган ай шаҳри Кӯлоб. бо диққат мара гӯш кунед ки хеле нархнаҳо фақат дар ин канали бачаи ачкидор мебинед. да шерои нар бардурои азиз, замине десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати зарбдор деҳаиждан 8 сотиқ заминаи 3 дар хонара фундаментош рехтагӣ, овсвеч мега пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатош қарор доштай. қариби замин да балниса, мактаб, бозор, раҳи калон наздик будай. нарша бардурои азизам 27000 сомонӣ мега. ина бардурои азиз, бо мегӯем ки бачаи ачкидор ту замин хонаҳои арзон намемонӣ. ина бардурои азиз, занг бизанен, замини арзонаи шаҳри Кӯлоб 27000 сомонӣ бихарен. 8 сотиқай 4 дар хонара фундаменташ рехтагӣ ай. номерои поёнгиш ватсапам дора. бардурои азиз, эълона давом метиҳем. агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десен дар ватсап шурӯъ кунем. бардурои азиз, мо барои харидорора дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бардурои азиз,
ва дӯстони азиз оз як компанияро гап мезанем. баъд компания гап задан замин хона квартирои арзонда мегзарем. компания ки бозоралӣ ва компания ки назара шуморо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо Москва ва Московский област пеши хонатон ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меёранд. бардурои азиз 3-4 мошин доранд. мошиношон мошинои беҳтаринай. ҳар рӯз мақсад ҳамин рейс дан ҳар рӯз мераванд меоянд. я 10 сола таҷрибаи корӣ дорам. бардурои азиз нархи навош гуфта ки 7500 рубл бугӯ. бардурои азиз ай ҳама компания арзон ҳами компания мақсад корш бо сифат айда хушрӯ мебаранд меёранд 7500 рубл. агар занг бизанӣ бугӯ ки номеруро ай канали Сауду Теҷи гирифтам шумо да бо ана арзон мекуна, яъне ки скидка мекуна. бисёри бардурои ғариб хоҳиш карданд ки хонаи арзон шавад шаҳри Душанбе бимон. ина бардурои азиз як хонаи фасони арзони ҷои беҳтарин дай ма дароӣ кардан. ма рекламаш мекунам, бо диққат гӯш кунед. хонаи десин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, деҳаи Фалакон. 2.5 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, душавои дар дарун шай, таги як хонаш падвали 25 квадрата дора. ремонти хонаҳо бардурои азиз замонавия. пула миёри метиву медрои зиндагӣ мекунӣ. овсвеча мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвозааш часпондагӣ дай ана берани хонада чакдонхона ҳоҷатхона доштай. нарша бардурои азизам 408000 сомонӣ мега. 408000 сомон. касе харидори аниқ бошем бардурои азиз занг бизанем, бигӯем ки номеруро ай канали Сауду Теҷи гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. бардурои азиз лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, ҳатман каналда подписатсия кунед, зангулачара бологӣ дамонед. дӯстони азиз дата осиёби фурӯшӣ рӯй кардагиян. якимаш орди сафед мебировардай, дуюмаш осиёби ордияй ана сиёҳ мега сангӣ бидай. як трансформатори фурӯшиам ҳастай, дата симчӯб дора мега. нархи ҳамаш бардурои азиз мақсад ки дата осиёб якта трансформатор ҳамаш обши нархиш 120000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен мега занг бизанен, ягон чи муомила дора бардурои азиз. ҳама суратҳоша бибинен, маълумотша дар бар экран нависагим бардурои азиз. номерои телефони Тоҷикистон шамастай, номерои Россияш да WhatsApp дора. занг бизанен, қатъияка маслиҳат кунен. ҳамаш 120000 сомонӣ. бардурои азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза. як хонаи арзони дига аз ноҳияи Ёвон мо дароӣ кардагиян. бардурои азиз бо диққат гӯш кунед. хонаи десин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Саъди Шерозӣ, номи аввалаш Чили бидай. 5.5 сотиқ заминаи 4 дар хона қатъия калидорш кардагӣ, 2 хонаш бо ремонт таъмин аст мега. овсвеч ҳастай, қариби хона да масҷид, мактаб, балниса, магазин ҳамаш наздик бидай. бардурои азиз кухни, оғил, ҳоҷатхона ҳамаш тайёрай. нарша бардурои азизам 230000 сомонӣ мега. касе харидор бошен арзон мешава. касе хонара бихара 5 та кресла падарка. ина бардурои азиз касе хонара бихара 5 та креслаи дига падарка бидай. нархиш 230000 сомон. хонаи арзони фасони хушрӯ дар ноҳияи Ёвон бардурои азиз. номерои телефони поёнгиш имо WhatsApp дора, занг бизанед, маслиҳат кунед. бисёр вақт мегӯм подписатсия кунед, ҳами канал замин хона квартирои арзон мехарен. касе ки бардурои азиз подписатсия кардагиян, ина бардурои азиз результатша нигоҳ кунед. як замини дига ма дар арзон рӯӣ кардагиян. бардурои азиз бо диққат гӯш кунед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, пеши бозор. 10 сотиқ замина, як дар хона дора. ремонти ҳамун як дар хонаш коробка бидай, бо фундаментҳои гирди заминиш рехтагияй. свеч ҳастай бардурои азиз. ана ҳуҷҷатош мега 100%, як мошин санг ҳастай. нарша бардурои азизам нигоҳ кунед ки чанд мега, 25000 сомонӣ. ина бардурои азиз ҳатман канал да подписатсия кунед. як рӯз не як рӯз мисол ай ҳамун ҷои гуфтагитон ма хона замин квартира мемонам бардурои азиз. канали мо просмотрш бисёрай, ай ҳама ҷо чизе ки форатон роҳӣ мекунанд. барои он подписатсия раҷа қиден, зангулачара бологӣ дамонем бардурои азиз. ина марҳамат, занг бизанед, замини арзона 25000 сомон бихарен.
бардруи азиз мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. касе тамошо кардеса бигӯяд ки о ака тамошо кардесам ай газ бензин давгузар. шерои нар мегзарем ба як хонаи арзони дига аз ноҳияи Хуросон. аз куҷое ки ман мисол чизе рӯӣ мекунам бардруи азиз ман реклама кардесам. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хуросон пеши бозор 54 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ ремонт коробка баня ана ҳоҷатхона доштаи чоҳи овам дора бардруи азиз свечам ҳастай ҳуҷҷатҳои хона 100% геди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ. ана бардруи азизам нарша гуфта ки бо маслиҳат бугӯ. хай бардруи азиз мисол ана форатон ки ҳами хонаи фасони хушра нарша фаҳмидан занг безанен аз соҳибаш мепарсен. нарша гуфта ки бо маслиҳат. бардруи ғарибам цена договорнуяй занг мезанен аз соҳиби хона мепарсен. номерои тоҷикистон шамастай номерои россияш дар ватсап дора бардруи азиз занг бизанен қатъяка маслиҳат кунен бипарсен ки нархи хона чанд сумай. 54 сотиқ замин дар хона дӯстони азиз ноҳияи Хуросон пеши бозор. занг бизанен маслиҳат кунен. ана ки бачаёча ховуд набара ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. агар ховуд будиса боша бихе кофе талх ё ягон арсиколаи хинак бихе хов повуд мепара шеринар. бардруи азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе ана ноҳияи фирдавсӣ ана қариби корвон будай. соҳиби квартира маълумот додагӣ ки як хонага дар якум этаж қарор дорад 30 квадратни метрае. дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ ва бардруи азиз ана срочния мега пеши бозори корвон пад абой тайёр будай. мақсад мегирӣ я абоя мекашӣ ва медрои зиндагӣ мекунӣ. нарша бардруи азизам 152 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошем бардруи азиз числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанен қатъяка маслиҳат кунен. бардруи азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза бисёри бардору дар видеои пешина хоҳиш карданд ки ҳамун комментариҳои моро кам бихон. ина бардруи азиз кам комментариҳоятонро мехонам бо нагӯем ки нахондӣ. навистае ки гила мондам дар тори бом лайка задам ба чилики бобом. дуюм комментария навистае ки лайка депортатсия кардам роиш кардам брат. сеюм комментария навистае ки лайка ба капуста задам. чорум комментария навистае ки лайка ҷумонда бизан. лайка ҷумонда биза шеринар. ана ки мехонем я ду комментария дигаша баъд хайрихиш мекунем. хуб ана и бародар қариби идда нависта буд. навистае ки ачкиёта намети пагаи гардак бирем иди нав муборак. дуюм комментария навистае ки гилет гили гилбита савдутиҷи гап мета. зинда бош шеринаре зинда бош. янам хеле комментарияи фасон бинависен. ма як хелах мегӯям ки кароли ютуб навора давом метаҳад. яка навистае ки акай кароли ютуб каралева ютуб куҷодай мега. канали каралева ютуба чӣ ном дошта боша мега ака. хуб дуюм комментария навистае ки ана мегӯям ҳами ака сози бад чақчақ мекуна. лайка ба майнез задам мега телефонам пури майнез шид. хоби бародари дигаримон нависае ки бачаи очкидор бачаҳои Москва лайка каска шаб кунан ранги мо. ина бардруи азиз касе ки ай Москваен лайка ба каска бизанен гуфти айн бародар. хуб дуюм комментария нависае ки лайка ба тухм задам. хуб нависае ки кӯдакиётона ба ёд оварда лайка ба рагатка бизанен. дуюм комментария нависае ки гил дар болои хона лайка бизан ба шона бачаи очкидор видеоҳои гизала шамона. хуб сеюм комментария навистае ки идоф лайка ба звачкаи танген задам. хуб нависае ки бачаи очкидор ту кароли ютуби. ва бардруи азиз комментария дигаре нависае ки акай очкидор шумо кнопкаи тиллои ютубен. зинда бошен шерои нар. раҳмат бароям хеле комментарияи фасонтон. бардруи азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки заминҳои арзон хонаҳои арзон квартираҳои арзон рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. хай бардруи азиз махъул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи очкидор ҳамун як дона алайки бепала биҷиқен ва агар ягон комментария хуб дошта бошен мисол ягон ана мисол шеъра ягон мисол ягон лайка ба чӣ бизанем форатон мисол мо дар видеои дигари комментариятона реклама кунем. бардруи азиз комментария бинависен лайка биҷиқен ва касе меҳмон бошен подписатсияра ҷиқиден зангулачара дар бологӣ монен видеоҳои ма шумо дарафтан мегирад. бардруи азиз ҳатман ҳамин кора бикунем подписатсияра ҷиқиден зангулачара дар бологӣ монен ва дар комментария ягон гапи хушрӯ бизанеда. бардруи азиз ана касе то охири видеоро тамошо кард бардруи азиз 5 звездара бинависен мешава ва ҳамин додара гӯш кунен чӣ мега.
салом алайкум бародаро, апа хуарам каме мадуред, телефони бақват гирифтаги бародаро, бародаро ғариб агар шумо мехарин дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чизо YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро канал дорум, подписат закин, лайкора бизанем бародаро. Ай пеш бим бародаро алиши болушум ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарин лабоҷо доставка бесплатна лабой сташа на вилоят хатм ашотимо бародаро доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро лайкора бизанем видеои нав мекунем шумо дамя номеремон 907 89 18 18 бародаро 300 сом мехари 400 сом мехари лобой хе телефон бародаро дорим лайкора бизанем видеои нав мекунем бародаро шумо дамя бародаро ки кадои мақсад TikTok дорин YouTube надорин YouTube да телефон тиҷе биза YouTube да бародаро канал дорум да YouTube телефон тиҷе YouTube да телефон де точка бизанем бародаро точка бизанем YouTube дам канал дорум телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро лайк шапакни тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакасмон телефон хариби бардар дар пана ихда боши